салому алейкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, хуш омадед ба канали ман. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. имрӯз дар мо ҳаво камтар салқин, борон борид саҳар. галакҳои маро бинед, дар берун мондем. иҷа духтаромона чойи саҳара хӯрдем, дер хӯрдем. саҳар орбирён карда будам, кӯдакҳои ман нахӯрданд. дадаш рафт макдональдшон овард, макдональдс хӯрдан, ма камтар моҳӣ бирён кардам. мо аллакай чоймона хӯрдем, дута нон пухта будам. нонои ма хамир чӣ шид, хунук шид. иҷа инам хеле булочкаҳо оварда, дарунаш чӣ дорад, картошка қативу, варени қатӣ, я хелеш сосиска дорад. бачаи ма хӯрда низ шамонда. ин талерка пур буд. намехед духтаро. ҳозир гуфтум ягон хел булочка пазам, намедонам булочка ё ки ягон хел пичин пазам, намедонам ягон чӣ пухтаниям. бу ман бошед мегирам, дар холодильник мемонам. яхи кӯдак да чизе бити мехӯранд духтаро. бовар кунед, кӯдакҳои ма хел нестанд. то чизе ба дилшон набоша намехӯранд ҳеҷ чиз. духтаро дар пакет гирифтам, маҳкам мекунам, дар холодильник мемонам шо ки ҳаво гарм безеб мешавад. духтаро имрӯз ман булочкаи ба номи ватрушка тайёр мекунам бо творог. барои мо дар кораи 2 стакан орд, 1 стакан шири гарм, дрожжа дар корай, 1 қошиқи майда намак, 2 қошиқи калон шакар, 2 қошиқи калон дига равған, 1 дона тухм. барои мо аввал нисфи шири гарма мерезем, дрожжаро меандозем, 1 қошиқи дига шакар меандозем, я 5 минут мемонем ки дрожжаи мо дам кунад. иҷа духтаро тухмаи сафедиш ҷудо мекунем, зардиша барои рӯи булочкаҳомон мемонем. сафедиша боша бо шакар. шакара ба хости дили худон, агар хоҳӣ ки ширинтар хоҳед, шакара бисёртар меандозем. ма иҷа қариб 2 қошиқи калон шакар рехтам. шакара ки рехтем, камтар лад мезанем. 1 қошиқи майда намак ҳамроҳ кардам. равған рехтам. равғани ма камтар равғани маскара ма яҷоя кардам. 2 қошиқи калон равған меравад. баъд да дрожжамоно андохтам, ширам ҳамроҳ кардам, дрожжаи дамкадагимоно андохтам. ва кам кам орда ҳамроҳ мекунем. хамири мо бояд на сахт биёяд, на мулоими бад. қариб 300 грамм творог гирифтам, 1 дона тухм ҳамроҳ кардам, шакар ҳамроҳ кардам. ҳамаша якҷоя мекунем. баъд 2 қошиқи дига орд ҳамроҳ кардам.
духтаро булочкаҳои мо тайёр шуд. бинед чӣ хел сирхи хушрӯ омаданд. духтаро булочкаҳои мо намихе мондем камтар хунук шид. бовар кунед духтаро бениҳоят бамазза омадай, молоим. шумоам ҳатман тайёр кунед барои наздикони худ. агар булочкаи кадаги ма ба шумо маъқул шуда бошад, обуна ва лайк монданро фаромӯш накунед. канали маро дастгирӣ кунед. омадам қаб беран шамоли сахтае ки борон борид. на борон борид. боз боба фикрам борон мебора. шамола бинед чӣ қадр шамолай. барои бегаҳ галупси мекунам. шӯрбо аллакай ма фарша тайёр кардам, андохтам барои бегаҳ. хӯроки бегаҳ мепазам. иҷа баргарски овардадаш, иҷа боша кади печеняко овардай. шамка печеняко овардай. кайфи кардаш. кади печеняко овардай. иҷа боша помидор. намехе духтаро оли хӯроки бегаҳ тайёр мекунам. хӯроки бегаҳ тайёр кардем. аллакай андохтам. ҷӯшидан дадромад. пас мемонам то тайёр шудан шавад. оста оста меҷӯша. духтаро хӯроки мо тайёр шуд.